бемории сил бемории авлодӣ нест, бемории сил бемории сироятӣ аст ва аз шахси бемор ба шахси солим ба таври қатрагӣ ҳавогӣ мегзарад. ҳатман донистан дар кор ки нишонаҳои бемории сил зиёда аз 2 ҳафта сулфа, камқувватӣ, бемадорӣ, баландшавии ҳарорати бадан. Дар Тоҷикистон айни ҳол ташхис табобати бемории сил пурра ба таври ройгон ба роҳ монда шудааст. салому алейкум дӯстон. ривоят ва ҳақиқат дар бораи бемории сил. бемории сил ирсӣ нест. ҳангоми ташхис, саривақтӣ пешгирӣ ва табобат метавонад аз бемории сил комилан раҳо ёфт. дар Тоҷикистон муоина ва табобати бемории сил ройгон аст. дар атрофи бемории сил дар силсиланави подкастҳо аз сил ҳарфи бигу суҳбат хоҳем кард. бо шумо ман Беҳрӯз Насриддинов ва муовини директор ва мутахассиси муассисаи давлатии марказии ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил Раҷабов Аслиддин. Аслиддин, салому алейкум, хуш омадед. мехостам бифаҳмам сабабҳои асосии гирифторшавӣ ба бемории сил кадомҳоянд? ва алейкум барсалом. аввал ташаккури зиёд барои даъват. сабабҳои асосии гирифторшавӣ ба бемории сил дар аввал қайд кардани ҳастам ки чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, бемории сил бемории сироятӣ аст ва аз шахси бемор ба шахси солим ба таври қатрагӣ ҳавогӣ мегзарад ва атрофиёнро сироят мекунад ва на ҳама сироятёфтагон ба бемории сил гирифтор мешаванд. шахсоне ба бемории сил гирифтор мешаванд ки дар давоми ҳаёт ин ё он сабаб қати масъулияти бадани ҳамон нафарон паст мегардад аз байни шахсони сироятёфта. яъне паст гаштани иммунитети инсон. бале, ҳамон нафарон метавонанд ки дар давоми ҳаёт ба бемории сил гирифтор шаванд. яъне ки дар ҳолате ки иммунитети бадан, масъулияти бадан ки паст мегардад, ҳамон шахси сироятёфта ба бемории сил гирифтор мешавад. ҳатман донистан дар кор ки нишонаҳои бемории сил дар ҳолате ки шахс зиёда аз 2 ҳафта сулфа мекунад, камқувватӣ, бемадорӣ, баландшавии ҳарорати бадан. дар бемории сил хусусияти хоси худро дорад. баландшавии ҳарорати бадан ба монанди пневмония ё ин ки бронхит ҳарорати бадан 39-40 намешавад ва субфибрилини, яъне ки танҳо бегоҳи рӯзӣ ва 37-5 то 38, арақкунӣ шабонарӯзӣ, камиштиёҳӣ, харобшавӣ, ягон шинос бошад, ягон ҳамкор бошад, тавсия додан дар кор ки бародар як маротиба аз назди амон табиб гузаштан дар кор ва дар ҳолате чӣ хеле гуфтам муайян шуд. вақти муайян шудани беморӣ вай бехатар аст, яъне ки дорӯи зидди силӣ истеъмол мекунад ва муддати муайян, яъне ки 1 моҳ пас метавонад ки бехатар бошад, безарар бошад, бо атрофиён метавонад гашту гузор кунад. ба бемории сил гирифтор шудан ё нашуданро чӣ тавр муайян кардан мумкин аст? ташаккури зиёд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии оли ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол дастовардҳо дар соҳаи силшиносӣ зиёд ҳастанд ва муайян намудани ташхиси бемории сил ба мо кормандони соҳаи силшиносӣ карат ба карат осон шудааст. ташхисҳои бемории сил ин акси рентгении қафаси сина, таҳлили балғам бо усули GeneXpert номгузорӣ карда шудааст ва инчунин дар баъзе мавридҳо дигар таҳлилҳои иловагӣ, асосӣ таҳлили балғам ва акси рентгении қафаси сина. яъне ки духтур муайян карда метавонад дар андоза баъд аз аксу ва масалан амон анализҳои махсус ки шумо мегӯед. кадом омилҳои хатарнок сабаб шуда метавонанд? чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, омилҳое ки сабаби гирифторшавӣ ба бемории сил ҳастанд, ин ҳам бошад шахсон, яъне ки гуфтем аз 4 ҳисса аҳолӣ сироятёфта бошад, кадоме аз инҳо ва кадом омилҳо сабаб мешаванд ки шахс ба бемории сил гирифтор мешавад. барои мисол муҳоҷирони меҳнатӣ, яъне ки омиле ки ҳамун муҳоҷири меҳнатӣ ба бемории сил гирифтор мешавад, вақте ки дар муҳоҷират қарор дорад, ба ҳамагон маълум аст шароити хуби ҷои хоб надорад, яъне ки вақти муайяни истеъмоли ғизо надорад ё ин ки хӯроки серғизо истеъмол карда наметавонад. дигар масъала пазмон шудан ба аъзои оила, дигар сабабҳое мешаванд ки ҳамун масъулияти бадан паст мегардад ва шахси сироятёфта ба бемории сил гирифтор мешавад. дигар маврид шахсоне ки бо вируси масъулияти одам зиндагӣ мекунанд, сироят ёфта бошанд, ин нафарон
ҳама вақт масъулияти баданашон яъне ки иммунитети паст доранд метавонанд ки ба бемории сил гирифтор шаванд. Дигар гурӯҳи хавфе ки эҳтимолияти зиёд ба бемории сил шудан дорад, ин шахсоне ки диабети қанд доранд, яъне ки онҳо низ дар давоми ҳаёт иммунитети бадан яъне ки масъулияти бадани нафарон паст мегардад ва ба бемории сил гирифтор мешавад. чизе ки ман пай бурдам ин лазо асос ин масалан ҳамон иммунитети қавӣ доштан аст ки аз ин беморӣ дур бошад. биёед дар бораи мас эмкунӣ бо шумо суҳбат кунем. бцж ки читавре ки мегӯянд кӯдакон ва калонсолон дар бораи ин чиро бояд донанд? умуман нисбати эми бцж ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар сеюм рӯзи баъди таваллуд дар кӯдакон эми бцж гузаронида мешавад. ин ягона усули пешгирии махсуси бемории сил аст ки кӯдаконро аз оризаҳои бемории сил яъне ки нигоҳ медорад ва ҳамун нафар ҳамун кӯдаке ки дар оилаи бемории сил таваллуд шуда бошад ва сироят ёбад, ҳамун кӯдакро мо эми нигоҳ медорем аз оризаҳои бемории сил ба монанди сили пошхӯрда, сили милиярӣ, менингити сили, яъне ки оризаҳои бемории сил. бале, ва духтурон доимо мегӯянд ки ҳарчи барвақттар кардан лозим ва ин муҳим аст. албатта ҳарчи тезтар гузаронидани бцж ин ҳарчи тезтар пайдо шудани иммунитет дар ҳамон бадани кӯдак мегардад. яъне ки иммунитет ҳарчи тезтар пайдо мешавад дар ҳамон организми кӯдак. биё дар бораи ҳамин эмкунии бцж боз камтар як маълумоти ман бештар гирам ва ба ҳамзамон тамошобинони мо умуман чанд сол қувваи ҳамон яъне ки эмкунии бцж ҳаст мемонад дар организми инсон? ташаккур. баъд аз гузаронидани бцж то 12 солагии ҳамон кӯдак таъсири ҳамон иммунитет дар бадани ҳамон кӯдак мемонад. солҳои пешин ногуфта намонад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баъд аз гузаронидани эмои давравӣ ҳамин бцж яъне бо таври реваксинатсия такрорӣ дуюм маротиба сеюм маротиба гузаронида мешуд ва баъдан олимон тасдиқ карданд ки зарурияти реваксинатсия яъне ки такроран гузаронидани бцж нест, бинобар сабабе ки баъд аз оне ки шахс аз 12 сола боло мегардад дар ҳаёт бо бемории сил бо чӯбча микроби сил вомехӯрад ва кафолати ҳамон пайдо шудани иммунитет дар бадан паст мегардад ва ташкилоти умумиҷаҳони тандурустӣ аз соли 1993 дар ҷумҳурии Тоҷикистон қатъ карданд ва то имрӯз такроран гузаронида намешавад. танҳо дар сеюм рӯзи таваллуд ва то 12 солагӣ ҳамон кӯдак иммунитет пайдо мекунад ва эми нигоҳ медорад аз оризаҳои бемории сил. умуман имрӯзҳо кадом ваксинаҳо зидди сил рӯи кор омада истоданд месозанд? айни ҳол то имрӯз ғайр аз ҳамон ваксинаи бцж дар соҳаи силшиносӣ дигар ваксина пешниҳод нашудааст ва танҳо ҳамон ваксинаи бцж истифода бурда истодаем. аз рӯи умуман ин саволи боз шахсии ман аст. шояд ки имрӯз олимон табибон дар фикри он ҳастанд, шояд чорабиниҳои зиёд мегузарад дар ин лоҳиҳо иштирок мекунед шумо дар ягон намедонам пешкаш кардан ки шояд солҳои оянда пайдо шуда. албатта пешгуфтаҳо ҳаст ки дар солҳои оянда ба монанди бцж боз камтар ҳассосияташ баландтар ва вазифаи муҳофизатиаш қавитар пешниҳод мегардад, ва лекин то имрӯз муайян нест кадом сол бошад. мо ҳам интизор ҳастем ки нафарони зиёд дар ақидаи он ҳастанд ки умуман эмгузор яъне ки ваксинаи бцж ба саломатии инсон яъне ки зиёни худро дорад, зарари худро метавонад бирасонад. дар бораи ин гап мезанед ки бофтаҳо ва воқеияти асосӣ яъне ки ба саломатии инсон метавонад зарар бирасонад? ташаккури зиёд. маҳз кадоме фикр мекунад ки хатар дорад ё ин ки ягон зарар дорад хато мекунад ва айни ҳол ҳаминро қайд кардани ҳастам ки ваксинаи бцж умуман бцж ба ягон нафар ягон намуд хатар надорад ва танҳо дар ҳолате ки нигоҳдории дуруст набошад ё ин ки интиқоли нодуруст бошад ё техникаи
гузаронидани ҳамун ваксинаи БЦЖ нодуруст бошад, дар ҳамин ҳолатҳо танҳо камтар оризаҳое пайдо мешаванд ки оризаҳои сабуке ки бартарафшаванда мебошанд. ин муддати муайян аст ки баъдан мегузарад. бале барои чӣ ин саволро додам, зеро ки дар ҳақиқат зиёде аз дарсомонаҳои иҷтимоӣ формҳои махсус аст ки дар онҷо модарон зиёдтар менависанд ва мегӯянд ки мо аз эмкунӣ дур бояд бошем, ин лозим нест, ба саломатии кӯдакон зарар дорад. ҳамин як ҳастанд гуфтаҳое ки бофта мешаванду ва маълумоти пурра надошта мо ба як нафари дигар мерасонем ва дигар нафарро ақидаашро тамоман дигар мекунем. яъне ки шумо мегӯед ки ваксина ҳатмӣ аст. бале бори дигар такрор мекунам аз фурсати муносиб истифода бурда ки ҳастанд ҳолатҳое ки рӯз то рӯз кам шуда истодааст, лекин буданд солҳои пеш ки дар як сол зиёда аз 30-40 нафар кӯдак бо оризаҳо, яъне ки менингити силӣ дарёфт мегардид дар ҳолатҳои вазнин ки оризаҳо оқибатҳои баъд аз шифо ёфтан ҳам оқибатҳои вай мемонданд ба монанди маъюбиҳо. аз ҳамин лиҳоз гузаронидани БЦЖ ин эмин нигоҳ доштани ҳамун фарзанди худ аз оризаҳо мебошад. аз ҳамин лиҳоз ягон нафар кафолат дода намешавад ки дар давоми ҳаёт сироят ёбад ё ин ки ба бемории сил гирифтор шавад ва гузаронидани БЦЖ ин худ кафолат аст ки ҳамун фарзанди худро дар ҳолате ки ба бемории сил гирифтор шавад ҳам ба оризаҳо гирифтор намешавад. яъне ки иммунитет аллакай мубориза мебарад бар зидди. санҷиши манту чӣ? дар бораи ма асlan ҳамун санҷиши манту мегуфтед? дар бораи санҷиши манту ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки санҷиши манту танҳо барои муайян намудани сирояти сили ниҳонӣ истифода бурда мешавад ва дар дигар ҳолат барои муоинаи иловагӣ дар беморони сили ғайришушӣ, барои муайян намудани беморони сили ғайришушӣ ҳастанд нафароне ки сили шуш доранд, чихеле ки дар аввал қайд кардем, акси рентгени қафаси сина ва таҳлили балғам гузаронида мешавад. боз дигар бемороне дорем ки сили устухон аст, сили ғадудҳои канорӣ аст, сили пардаи шуш, ин сили ғайришушӣ ҳисобида мешавад. ҳамчун ташхиси иловагӣ ба он нафарон барои муайян намудани сирояти сил дар бадани ҳамун нафарон, дар организми ҳамун нафарон низ истифода бурда мешавад. пешгирии сил чӣ бояд кард? барои чӣ ва чӣ хел? пешгирии бемории сил дар ҳолате ки шахс бемории сил дошта бошад, атрофиёни ҳамун нафар ба муоина фаро гирифта мешаванд ва дар нафароне ки аз ҳамун оила ҳастанд, алоқамандон ҳастанд, бемории сили фаъол инкор карда мешавад, ҳамун тести дохили пӯстӣ чихеле гуфтем туберкулин гузаронида мешавад ва аз байни ҳамун нафарон дар нафаронеш ки ҳамун тести пӯстӣ мусбӣ муайян карда мешавад, яъне ки шахс муайян мегардад ки сироят ёфтааст лекин солим аст, ҳатман тавбати пешгирикунанда тавсия дода мешавад. кадом беморони силро бояд аз дигарон ҷудо кунем? карантин ки мегӯянд ин бо забони духтурӣ яъне ки ҳастак сирояткунанда ҳастанд бемороне ки микроб хориҷ намекунанд, яъне ки микроб хориҷкунанда ва ғайри микроб хориҷкунанда танҳо бемороне ки дар вақти ташхис муайян мегарданд ки ҳамун нафарон дар ҳолати микроб хориҷкунӣ қарор доранд бо таҷҳизоте ки молекуляри генетикӣ муайян мекунад ки ҳамин нафар айни ҳол микроб хориҷ карда истодааст. ҳамун нафарон низ як вақти муайян аз аъзои оила, аз атрофиён ҷудо карда мешаванд ва бо таври беморхонагӣ, яъне ки бистарӣ карда тавобат карда мешаванд як вақти муайян. баъд аз оғоз кардани тавобат, баъд аз як моҳи истеъмоли дороҳои зидди силӣ, ҳамун нафар боз ба атрофиён безарар мегардад, метавонад ки бо мову шумо гаштгузор кунад ё ин ки якҷоя хӯрок истеъмол кунад. дар тоҷикистон арзиши ташхис ва табобати бемории сил чӣ қадар аст? дар тоҷикистон айни ҳол ташхис табобати бемории сил пурра ба таври ройгон ба роҳ монда шудааст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оғоз аз соли 2017 дороҳои зиддисилӣ қатори якум ва маводҳои ташхисӣ пурра харидорӣ карда мешаванд ва дороҳои қатори дуюм ва маводҳои ташхисӣ барои беморони ҳамон шакли мутобиқаш аз тарафи шарикони рушд ва ба беморон бо таври ройгон ҳам ташхис
ҳам дороҳои зиддисилӣ дастрас ҳастанд. дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҷҳизотҳои ташхисӣ васл карда шуданд, маводҳои ташхисӣ пурра таъмин ҳастанд. дороҳои зиддисилӣ дар ҳолате ки бемори сил аз кадом шаҳру ноҳияе бошад тасдиқ шуд, дороҳои зиддисилӣ ба наздиктарин муассисаи тиббӣ, ҳамун ҷои истиқомати ҳамун нафар бемор дастрас мегардад ва ба бемор яъне ки ба пуррагиаш ройгон аст. бале. дар фарҷуми суҳбати мо ман мехостам як саволи дигарро барои шумо тиям. нафароне ҳастанд мутаассифона ки шумо чӣ тавре ки маълумот додаед ки муддати чанд агар ки беморро табобат кунед ва метавонанд аллакай бо аз наздикону пайвандони худ муошират кунанд, суҳбат кунанд, дар як хона бошанд, дар як ҷо нишаста хӯрок истеъмол кунанд. лек нафароне ҳастанд ки дар ақидаи он ки яъне бемори агар ки табобат ҳам гирифта бошад гузаро аст ва дуртар меистанду намехоҳанд наздик шудан. чӣ гуфтанӣ дар бораи ин доред омад? ташаккури зиёд. ҳатто дар баробари гуфтаҳои шумо ҳастанд ақидаҳое ҳастанд ки бемории сил бемории авлодӣ аст мегӯянд. бори дигар аз фурсати муносиб истифода бурда ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки бемории сил бемории авлодӣ нест. бемории сил бемории сироятӣ аст ва танҳо аз шахси бемор ба шахси солим ба таври қатрагӣ ҳавогӣ мегузарад. яъне ки дар вақти суҳбат кардан, адса задан, нафаре ки сари вақт дарёфт мегардад ҳамчун бемории сил ва ба табобат фаро гирифта мешавад, пурра шифо меёбад ва ҳамчун шахси солим ба монанди мову шумо гаштугузор мекунад ва маҳз хато мекунад ҳамун нафаре мегӯяд ки бемор баъд аз табобат ҳам бошад эҳтимолият аст ки дигаронро сироят кунад. мову шумо бояд як чизро дар назар дошта бошем ки шахс то муайян кардани ташхис ба атрофиён хатар дорад. инсон метавонад умуман гирифтори бемории сил гардад ва сулфа надошта бошад. беморӣ дорад. хеле ки дар аввал қайд кардем, зиёда аз 85% нафарон бо бемории сили шуш гирифтор мешаванд. лекин боқимонда 15% дигар дорем ҳастанд бемороне ки бемории ғайришушӣ мебошанд. яъне ки кадом нафаре ки сили шуш дошта бошад дар онҳо ҳатман сулфа мешавад ва боқимонда 15% ки қайд кардем, ин нафарони беморони сили ғайришушӣ, сили устухон, сили пӯст, ҳатто сили чашм, сили узвҳои мардона, занона, тамоми узвҳои инсон метавонанд ки ба бемории сил гирифтор шаванд. бале. сили гурда, руда, дигар дар ҳолате ки сили ғайришушӣ бошад сулфа намешавад, лекин дигар нишонаҳои бемории сил дар ҳамун нафарон ҳаст. аслин ташаккури зиёд ки имрӯз меҳмони мо гаштед ва ташаккур ки ҳузур пазируфта ва маълумоти бештарро баҳри мо расонидед. ташаккури зиёд ба шумо низ барои даъват, барои пешниҳод кардани маълумотҳо. чӣ хеле ки дар барнома қайд шудааст, табобати бемории сил, умуман дарёфти бемории сил, назорати бемории сил на танҳо вазифаи кормандони соҳаи силшиносӣ, умуман вазорати тандурустӣ, балки вазифаи ҳар як шаҳрванди ҷомеа мебошад ва дар ҳолате ки шумо ҳамин маълумотҳоро ба оҳолӣ дастрас мекунед ва ҳар чанде маълумотнокӣ нисбати ин бемории сил зиёд мегардад, ин дастгирии соҳаи мо мегардад ва сари вақт бемории силро дарёфт мекунем ва табобат мекунем ва ба ҳадафҳое ки пеши мову шумо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузоштааст то соли 2035 ба нестӣ расонидани бемории сил хоҳем расид. ташаккури зиёд ба шумо ва ҳамзамон ба кулли мардуми тоҷикистониён саломатӣ бардавомро орзуманд ҳастем. силсилаи подкастҳои мазкури лоиҳа оид ба бартараф намудани бемории сил дар Тоҷикистон бо кӯмаки мардуми Амрико эҷод шудааст ки он аз тариқи агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ расонида мешавад. мазмун ва мундариҷаи ин муҳтаво маҳсули ширкати аломат буда метавонад бо нуқтаи назари USAID ва ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мувофиқат накунад.